Ассалому алейкум, апа хӯракҳои азиз. Ман Мавлуда ҳастам, золатаи директори компания Фаберлик. Муддати 2 сол шуд ки ман дар ҳамҷо кор ва фаъолият кардастам. Имрӯз хушбахтона ман ҳама пулое ки аз компания Фаберлик ҷамъ кардаги будам, бонуси директори, старши директори ва серебро. Ҳоли ман золота ман нагирифтам духтаро. Ғайр аз ин олико ки мо 21 рӯз пас мегирем. Нигоҳ кунед ки ҳамаш дар листи нишоти мо ҷамъ мешавад. Ҷамъ кашид, мо документални карда духтаро. Ягон ҷои фанд фребиш нестай. Компания Фаберлик ягон каса дурӯғ намекунад духтаро. Нигоҳ кунед ки мо документ карда ҳама маошомона як сомонаш намонда мо мегирем духтаро. Барои ҳаматон кор кунен, кортона нағз бинен, кортона дӯст дорен, пешравӣ кунен, ҳаракат кунен духтаро. Бовар кунен, ин пулое ки мебинен ҳамаш ай компания Фаберлик ҳастай духтаро. Ина нигоҳ кунен, мо ай банк рафта ҳамаша снимат кардем, гирифтем. Худоҷон ҳама духтаракои мора ба ҳами рӯзо расона, ба ҳами оилико расона. Бовар кунен, беҳтарин коре ба як зани хонашин ягон кас ихеле пул наметиҳад духтаро. Компания Фаберлик нигоҳ кунен ки новобаста мо дар куҷо зиндагӣ мекунем, мо ки ҳастем, кор ки кунем, меҳнат ки кунем, ҳаракат ки кунем, анам хеле пулора духтаро ҳамамон ба даст меорем. Ина нигоҳ кунем, ягон ҷои дурӯғиш нестай духтаро. Мо ҳамаша ай банк рафта гирифтем.